варзишгари 21 солаи Гурҷистон аз самти рост тасвирҳои мо. Ёдовар мешавем, ки варзишгари Гурҷистонӣ ин аввалин бор аст, ки дар гранд-слам-ҳо иштирок мекунад ва бубинем дар баробари варзишгари бо таҷриба ин ҷавони навкор чи зидди ҳамла ва чи истеъдоде ба намоиш мегузорад. Мавқеият дар ҳамон лаҳзаи аввал бубинед чӣ гуна масофаро наздик кард ба хотири партоб кардан ба самти чап. Як варзишгари моҳире ба назар мерасад. Ин варзишгари Гурҷистонӣ фавран ба самти чап кор мекунад. Чапкорҳо дар баробари варзишгароне ки бо самти рост кор мекунанд дар бисёр ҳолатҳо мушкил эҷод мекунанд. Вале Комрошо, ки таҷрибаи хуби иштирок дорад, борҳо бо ин гуна варзишгарон рӯбарӯ шудааст, медонад, ки чӣ гуна ба ӯ мубориза барад ва чӣ гуна зидди ҳамла кунад. Шидои аввал ва ҳар ду варзишгар бо сабаби аз ҷуфти дастони ҳамдигар қапидан ва хам шудан, ки ҳеҷ натиҷае набахшид, ба ҳар ду дода мешавад. Комрошо мавқеи қапидани хуб, вале бубинед чӣ гуна аз кумикатаи ҳариф канда ва ба кумикатаи худ мегузарад. Ин Харазишвили, чеҳраи навкоре дар саҳнаи рақобатҳои байналмилалӣ. Бубинед. Ва ин ҳам як зидди ҳамла буд аз сӯи Комроншо. Бисёр хуб ин паҳлавони навкорро контрол кард. Гумон мекунам, дар ҳоле ки кор дар замин натиҷае надорад, мубориза бурдан судбахш нахоҳад буд, барак қувва сарф хоҳад шуд. Аз ин рӯ акнун нафас озод мекунанд, як нафаси амиқ мегиранд ва ба рақобат идома хоҳанд дод. Бештар аз 1.5 дақиқа сипарӣ шуда, дӯстон, ва мубориза идома меёбад. Барои дарёфти як марҳилаи қапидани мувофиқ ҳар ду ҳам мубориза мебаранд. Билохира Комроншо нахустин шуда чанги хуб мезанад ва ба самти рост аз Осото ҳалуки берун майли истифода карданро дошт. Дуюмин шидо ба Ника ба хотири баромадан аз мураба бояд медоданд, аммо надоданд. Але Комроншо ҳам худро хуб вонамуд мекунад. Нишон медиҳад, ки дар форми хуб қарор дорад. Масофаи наздик ҳамеша хатарнок хоҳад буд, вале инҷо роҳи фирор ҳам аз ҳамлаи ҳариф бар суди Комроншо буд. Комроншо, ки дар корномааш унвони нои қаҳрамонӣ дар гранд-сламро дорад, яъне барандаи нишони нуқраи гранд-слами Абу-Даби ҳаст. Дар як гранд-слам бо Ҷаҳонгир Маҷидов ҳардуш ба зинаи ифтихорӣ баромаданд. Ҷаҳонгир Маҷидов медали биринҷӣ гирифт ва Комроншо медали нуқра гирифта буд, ки воқеан як санаи муҳими таърихӣ буд барои ин паҳлавонони тоҷик, ки дар як вазн қарор дорад. Иҷрои усул аз сӯи Харазишвили Ника. Поизани бисёр ба маврид, аммо устувор буд, вале боз таодулаш гум шуд Никаро, вале идома надод Комроншо, вагарна эҳтимол дошт аз пой дар биёрад ҳарифро, аз пой биафканад ва чизе набояд бошад дар инҷо. Дар ҳоле ки ба шикам афтид Комроншо. 48 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ, вале варзишгари Гурҷистон нишон дод, ки бо вуҷуди ҷавон будан, варзишкори дасту по бастае нест ва дуюмин корди зарди ҷазо ба Комроншо Устопириён ба хотири фалшатак, ҳамон тавр ки довар ишора кард. Ва мавқеи қапидан барои Ника мувофиқ ва ин ҳам вазарие, ки ба даст меояд, вазарие, ки ба армуғон меорад. Дар сонияҳои поёни ибтидо Комроншо бисёр наздик буд барои вазарӣ ва баъд аз он Харазишвили кӯшиш кард
و در روی نمو لوحه چیز نوشته نشده است. گمان میکنم اگر داور به مانیتور اشاره کند. نه خوشبختانه چیزی نیست برای کامران شاه و رقابت ادامه می‌یابد. رقابت ادامه می‌یابد. 10 ثانیه پایانی وقت اساسی. وقت اساسی هم به انجام رسید. 4 دقیقه و مبارزه در گلدن سکو ادامه خواهد کرد. با حجم گفتن داور یا شروع نوبتی و ببینیم در این جست کدامین نخستین شده همون موقع خوبی قفیدن رو برای خود موافق میکنند. کامران شاه هم با سمتی راست اجرای اصول حلوکی معمولی و این هم با وزاری خیلی شباهت داشت ولی دستی راست حریف خوب کنترل نشد وگرنه اتفاق افتیدن وزاری خیلی نزدیک بود برای کامران شاه. یک موقعیت بسیار خوب در آغاز یا در شروع گلدنسکو برای کامران شاه بود ولی این نیکا خرزیشویلی گرجستانی هم و وزاری بالاخره برای کامران شاه و او با 4 یک نهایی می رود. کامران شاه استوپریان در 4 یک نهایی گراند سلام بوداپشت در سال 2022. Thank you.